саломи гарми моро бипазиред ҳамватанони азиз. мо дар кӯчаҳои шаҳри душанбе қарор дорем. маҳз ба он хотир ки лигаи чемпионҳо ба майдонҳои сабз баргашт, мо низ омадем то аз мухлисон назару андешаҳояшонро дар бораи бозиҳои даври ҳаштагниҳоии лигаи чемпионҳо пурсида бошем ва ҳатман ки дар бораи бозии Реал Мадрид ва Ливерпул хоҳем пурсид ки оё дар мавриди ин дидор мухлисони футбол чӣ назар доранд. вазъияте ки ҳоло дастаи Ливерпул дорад, Реал Мадрид нисбат ба ин даста бартарӣ дорад ва Реал Мадридро ман фаворит меҳисобам. ман мехоҳам ки дар ин бозӣ Ливерпул галаба кунад. фикр мекунам фаворити асосии ин бошгоҳи шоҳона ба ҳисоб меравад, зеро онҳо дар Энфилд тавонистанд ба задани 5 гол даст ёбанд ки ин пирӯзии онҳоро то ҷое таъмин менамояд ва дар Сантьяго Бернабеу кори онҳо яккаме осон мегардад ва мо Реал Мадридро фаворити асосӣ меҳисобем. чунин буданд пешгӯии мухлисони футбол дар мавриди бозии мазкур. шумо низ фаромӯш накунед дар поёни ин видео ҳатман бинависед ки кӣ ғалаба мекунад. хайр, то дидорҳои навбатӣ. Формула 55 дает старт очередной мега-акции и разыгрывает 255 тысяч самани. Для участия в акции переходи на сайт formula55.tj, регистрируйся и участвуй. Розыгрыш проходит только на сайте с 15 февраля по 27 марта. Подробную информацию об акции можно получить по номеру 5500. Не упусти свою возможность. Спеши участвовать.